Салому алейкум бародарон. Ҳамин наворе ки дидеси ҳамин расми бародари мо и одам рӯзи 23 август 9 ай душанбе парвоз карда тарафи Москва Жуковский 11:30 бояд меомад. Як бародармон аям душанбе документуша дода гуфта бар ҳамин Жуковска встречатат мекунад. Омада и одамое ки встречаткин омадан дар аэропортам ждат шикан дигар наёфтанаш. Инами касе ҳамин бародарро мешиноса, ин ҳамин номеро телефонда занг бизанен ё ки бирасонен бигӯен ки ҳамин одама ки ҳамин номеро занг бизана, ҳамин одам кофта гашта саргардон шуда илтимос кард ки ҳамин хоҳиши маро ба мардум бирасон. Хайна мо расондем бародаро. И одам хати гап зага, и одам дуруни самолёт дар шиштам гуфта ин ака ман пайлот кардам, паридам ай душанбе. Ҳамон қати мега дигар Omин Облакова телефонаш кор накард. Ина то ҳозир зангаш мезанем, телефонаш кор накард. Бародарон ҳамин чикнен лайк авзакен поделиться шкинен ҳамин видеоро ҳам кори бародармон боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳазор раҳмат.